ای سربان آهستران کارام جانم رود ای سربان آهستران کارام جانم رود این گودکا جزیر کردن ویلیکا جزیرهای ویلیک برو واردنه کی باشه داره تخت داره حاضر حاضر یک دقیقه حاضر بیا ولی امینو یک دقیقه مرمت بیاین саломатитон чӣ? рама шумо назен тинҷи ҳамсояҷон намеям свети мара соз кунӣ? тинҷи чо кардай? тинҷи ай шава светм сӯхтай. о ҳамсоя шавҳартон куҷодай? ҳамун шавҳартон электрикай ҳамун соз кун охи. И язната ай шавай свет задай карахт ховай. Не е? ба шумо билетҳои арзон лозим бошад ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. мардакҷон қариб ки мара мекиштие ту мара киштани бовар ки ина нигах кар худоро шукр ки тои баҳроро моро расонда. Ина нигах мардакҷони меҳрубони ма чӣ хел назиқа гули зебо баҳор мардакҷон фақат ғирғир мекунӣ ки ту хонада фақат ғирғир мекунӣ мара ягон ҷо намебарӣ ихе намекунӣ чиҷа намебарӣ ина зане ки ҳамсояро уҷа мебарӣ гуфтам ҷанҷолат монде мина боғ овардам та тамошо ко раҳмат мардакҷон раҳмат гаррени ганда хирсан шиду мардакҷон и тараф мери мана иси камтар киши иси ғора занак эҳтиёҷа ки ини поёно эҳтиёҷа ки ғора якам хе нарави маам халос шамайта ҷони мардакҷон шумо чӣ хел меҳрубоне мардакҷон раҳмат шумо барои ман ғамхорӣ мекунед ки бо ман нарам ҷар нашавам наам бурам чӣ хел ғамхорӣ намекунам 16 таваллуд кади чӣ хел ғамхорӣ намекунам рост мардакҷон мардак мегум ки ҳамин и гапавози гуфтӣ дар сарам омад гуфтӣ ки на ғалти на афти ғор давай нашави иқа дили ту сӯхтак ман нафаҳмидам ки чӣ хел ту мара дӯст медоштаи мардакҷон нав бовар кардам ина нигоҳ куда мардак агар ки ман бомбурам мардак не ҳамин гап чӣ дар кор кошки ҳамин шавад не ҳамин гап чӣ дар кор оли гӯш кунед мардак шумо просто барои ман дилтон сӯхтак ман нав бо қоил шудам ки шумо мара чӣ қадar сахт дӯст медоред и гулаби и булбулаби и боғаби и баҳораби мардакҷон раҳмат минадор неки мардакҷон ман мехостам ки фаҳмам як чапрсиданитон будам гуфтам пурсам мардакҷон ҳозираш гудаконас боғда тамошо гап бизидан дуруст ҳавая мегӯм мардакҷон агар ман бомбурам ҳамин гап чӣ дар кор кай ҳамин кор мешавад не чӣ дар кор не агар мардакҷон агар ман бомбурам мабодо агар ман бомбурам хай ки мегӯянд банда муранда яке меғалту мемурам мардакҷон ба зан мегирӣ зан акид не акид чӣ хел ма акид ма гуфтам ку занак баъди ту ма чӣ хел зан мегирӣ не агар ман ҳамин баъди ту қатиту зиндагӣ кардан дигар дилам айзала ки дунё бон залак шӯхӣ нак мардакҷон не шутка знаю шутка не мардакҷон агар ман розигӣ бутиям пешаи мурданам васият бикунам ки мардакҷон зан бигир ман розиям зан мегирӣ мардакҷон хай агар розӣ бошӣ ба розигӣ якдигар дар занак хай агар розӣ бошӣ майли занакҷон лекин фақат розӣ бошӣ занак не ман агар розигӣ бо як чи дигар мардакҷон баъд аз сари ма ба хони мада меояй зиндагӣ мекунам занак ох чӣ дар кор не чӣ дар кор ҳамин гапо не агар ман розӣ бошам охи агар ман розигӣ бутам ман пешакӣ бугум ки мардак ман розиям агар розӣ бошӣ майли ҳамин худут розӣ гуфтам ку ба розигӣ якдигар ҳамин чӣ хел ту намир занак бовар ту ки мурдӣ бовар ки ма хирсам ма чӣ хел дигар зиндагӣ мекунам ба ҳамин ҳаёт занак хай нигоҳ ба розигӣ худут бош ба розигӣ худут фақат ба розигӣ худут ба агар кай ба омадак дар хони ман зиндагӣ кардак ба киртои мара мепӯша ин киртои мара мепӯша мардакҷон мепӯша не агар ман розӣ бошам агар ман розӣ бошам агар розӣ бошӣ хай мепӯша мегӯям ки хай розӣ буд раҳмати одами нағз буд ба румол ман мепӯша дар сараш занак чӣ дар кор ҳамин гапо дили ма сӯхта не охи ман мегӯм ку гуфтесам ку мардакҷон иҷа агар ман розӣ бошам агар розӣ бошӣ хай мегӯям румолоша пӯш одами нағз буд
боғда васият кадаги буд розӣ бошӣ занак розӣ бошӣ ҳо баъд бо патинкома мепӯша обуфома мепӯша пойафзолома туфлиома мана да машиниома да хона мақсад мепӯша мегарда не занак жоғон ани хами патинкои худро намепӯша чуа мардак агар ман розӣ бошум охи агар розиам бошӣ намепӯша не вай намепӯша барои чи охи ман розигӣ додест ҳамиҷада охи барое ки размери пои ту 44 айвай 36 чи